дуруд ба шумо бинандагони азиз шабакаи телевизиони сафина барномаи фарҳанги муосир аст аз силсила барномаҳо воқеан вақте умумиятҳои иҷтимоӣ ба сатҳи давлат миллат мерасанд ва ин давлат миллатҳо ҳастанд ки таъминкунандаи озодӣ ва истиқлоли давлатҳоянд ва худи давлат дар инҳисори сиёсати худ бо сиёсати дохилӣ ва сиёсати берунӣ ки ду самти асоси сиёсатанд ормегирад ва шинохти давлат ва эътирофи он аз ҷониби давлатҳои дигар воқеан вобаста аз муваффақияти давлат дар сиёсати хориҷи шакл мегирад пушиданест ки давлати ҷавони тоҷикистон ҳам дар давоми с соли охир тавонист дар сатҳи ҷаҳонӣ мавқеъ пайдо кунад эътироф шавад ва амчун جزوی جامعه جهانی شناخته و پذیرفته شود و واقعا ما میبینیم که اگرچه بنیاد جمهوری تاجیکستان خیلی قبلتر است در ابتدای سده بیست ولی چون استقلالیت نداشتیم از شناخت تاجیکستان کسی خبر هم نداشت و واقعا سیاست خارجی هم از ما هیچ وابستگی نداشت و پس از با استقلال رسیدن یکی از сатбисёруафқва самтоеки воқеан барои эътирофи тоҷикон ва давлати тоҷикон як пояи амиқро гузошт ин самти сиёсати хориҷӣ буд аз ин лиҳоз мо барномаи имрӯзаро унвон гузоштем истиқлолият ва ташаккули сиёсати хориҷии давлати тоҷикистон ва барои паҳлои гуногуни ин масъала мавриди баррасӣ қарор доданд мо ба стия олии ҷавон мирзоев ҳабибро даъват кардем ва ман ишонро хайрмақдам мегӯям ки даъвати моро пазируфтанд ва ба студия ташриф оварданд хуб мо аз он ҷо шуруъ мекунем ки воқеан аз замоне ки ба истиқлол расидем эътирофи ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳайси як ҷузъи ҷомеаи ҷаҳонӣ ва баъдан ба ҳайси як давлати мустақил ки дори سمتگیری در سیاست داخلی و خارجی کشور هست خوب انا همین اعتراف جمهوری تاجکستان چگونه صورت گرفت و عموما حالا مثلا موقعی که تاجکستان در سیاست های منطقوی دارد میخواستم همین چیز رو ارزیابی میکرد ташаккур здоди азиз истиқлолияти ҷумурии тоҷикистон замоне муяссар гардид ки дар харитаи сиёсии дунё як низоми шӯрави барҳам рафт ва кишварҳои минтақа а ҷиитон низ барои расидан ба истиқлолият кӯшишҳои замотии худро ба роҳ монданд махсусан истиқлолият барои ҷумҳурии тоҷикистон осон ба даст наомад зеро дар баробари ба даст омадани истиқлолият дар кишвар я ҷанги шаҳрванди сар зад ки замоне буд ки кишвар дар вартаи нобути замоне буд ки манфиатҳо барои бунёд кардани бунёд ва нуфуз пайдо кардан кӯшиши худро ба даст медоданд вале хушбахтона истиқлолият барои тоҷикистонамун дастоварди нодиртарин буд зеро тавонистки кишварро аз вартаи нобудӣ ба як кишвари ҷавон бо як кишвари пешсаф бо як кишвари сулхоҳу ором дар минтақа муайян кунад вале дар баробари г ба даст овардан ҷумри тоҷикистон ҳанӯз дар иҷлосияи шондауи шӯрои олии ҷуритоҷикистон ки дар он ҷо халқ пешвои худро пешвои сарвари кишварро интихоб кардба сфатба ҳайси эмомали раҳмон гем дар ҳамон ҷо аллакай самтҳои асосии сиёсати хориҷӣ ва дохилии тоҷикистон муайян карда шуда буданд ва аз ҳамон замон шуруъ карда кишварҳои минтақа ва кишварҳои хурду бузург иообаа тоҷикистонро эътироф карданд ва ҳамчунин дар ин раванд ҷумри тоҷикистон аз ҷониби созмонҳои байналмилалӣ махсусан дую март соли 1992 аз ҷониби худи созмони милали мутад ҳамчун кишвари ҳамчун кишвари тозаистиқлол шинохта шуд ва шуруъ аз ҳамон замон тбто ба имрӯза шинохт ҷумри тоҷиистон аз ҷониби ҷомеа ҷаҳонӣ идома дорад ва имрӯз бо як гӯе чаббо калон гуфта метавонем ки ҷумри тоҷиистон аз ҷониби зиёда аз 9 кишвари дунё ба расмият шинохта шудааст ва бо 8таи он имрӯз робитаҳои дипломатию сиёсии худро барқарор намудааст ин шаҳода аз он медиҳад ки сиёсати хиратмандона сиёсати پیگیریتای خارجی ما یعنی سیاست درست و موفق است که امروز جامعه جهانی ما رو همچون کشوری بسکار همچون کشوری که در رسای بین خلق و منطقوی اعتراف کرده است میشناسد و میدوند بله و تشکر زیاد خوب البته ما میبینیم که 32 سال این برای تاریخ چیزی هم, چیزی هم نیست و, و اصلا وقت تحولات های اون که مثلا انکشاف دولت ها ما میبینیم دولت های اصلا که 200 سال و از این بیشتر مثلا هویت دارن وجود دارن و توانستن که مثلا در دوام 200 و حتی بیشتر از این اونا سیاست خارجی خود رو راه کنن موفقیت ها به دست آورن و همچنین عموما در روند های سیاسی جهان تاثیری خود رو داشته باشند و واقعا پس از استقلال ما توانستیم که سمتگیری را در سیاست خارجی چون هم چون دولت صاحب استقلال هم چون سوبجکت الهیده جامعه جهانی به راه خب سوال این است که تا کجا ما توانستیم در این سمت موفق شویم و چی دستاورد های در دوام این امین 32 سال ما داشتیم البته 32 سال در نزد تاریخ چه سالی هم نیست ولی ما تاهم که در سی دو سال با هم موفقیت های در سیاست خارجی نویل کردیم که بعضی کشورها در طول دو شما نقرین در طول 100 دو سال به این موفقیت ها نویل نگردیدن با نظر داشت آنه که تحولات ها با نظر داشتی آنه که این گونه رواند های جهان شوی خیلی و به این رواند های گلابالیزیت با, با, با خود کشورهای ملی خیلی تاثیری гем ҷидди расонда итода бо ҳама ин нигоҳ накарда имрӯз кишвар и тоҷикистон тавонист ки бо роҳбарӣ ва сиёсати озмудашудаи пешвои муаззами миллат ба як қатор дастовардҳо дар замони истиқлоият а сиёсати хориҷӣ ноил гардад ин пеш аз аа این پیش‌اسما آنها مون باداس هواردنی سولف رژیوت ملی که امروز آنها مون روانی سولی تاجیکان امروز قم بر موردی آموزشی جامع جهانی قرار گرفته است و مخصوصاً تاجیکستان همچون در طولی من اصلاً قمیک مدرسه نداریم، تاجیکستان همچون کشور پمچون کشور بامیان آمادگی برای таъсиси созмонҳои минтақави онои байналхалқӣ ҳамчун саҳмгузор ванақши мубориз дорад ва дар тӯли маълум аст ки ба ҳамагон маълум аст ки имрӯз масала ҳастан кишварҳое ки таърих ва фарҳанг хело ғани доранд валез беҳтарин неъмат я истиқлолияти истиқлолият аст ба он дастрасӣ надоранд зеро ки дар арсаи байналхалқи кишвар боамн истиқлолият бан дастовардҳо шинохта мешавад ва қайд кардан ба маврид аст ки дар тӯли истиқлолият хадамоти дипломатии мустақили тоҷикистон шакл гирифт ва ҳамчунин консепсияҳои сиёсати хориҷи ҳамконепях22 ва ҳамчунин конепия сисати хориҷӣ дар тағйироти нав дар соли 2015 қабул карда шуд ва ҳамчунин бояд қайд намуд ки дар ин раванде вазораткори хориҷи бунёд ёфтва аъзои созмонҳои байналхалқӣ ва минтақавӣ махсусан таъсисдиҳандаи созмони ҳамкории шанхай созмони аҳдномаи амнияти дастаҷами ба амгон маълум аст ки имрӯз он таҳдидҳо он хатарҳое ки ба амнияти минтақавӣ ва байналмилалитаҳдид менамоянд ягон кишвар ӯро дар танҳоги дар алоҳидагӣ наметавонадки пешгирӣ кардатавонад ва махсусан имрӯз зарурати ҳарчи бештар ба роҳ мондани муносибатҳо дар ин ё он самт хелваёфтааст чӣ пайдо кардаа нуфуз пайдо кардаас ва аз ҳами лиҳоз ҷумри тоҷистон низ кӯшиш ба харҷ дода истодааст ки дар тамоми ҳамкориҳо дар тамоми самтҳое ки ба роҳ мондааст гӯем дар баробари худи баробари интихоб намудани худиа сиёсатки дар мо сати بیم در های باز معلوم است تا که موقع تاجیکستان رو بار دیگر با جامعه جهانی همچون کشور سلخا همچون کشوری تشبوزگار و همچون کشوری که برای پیشگیری کردن مشکلات که تعدید به امنیت ملی و منتخبی دارن تشکر جاد و واقعا ما میبینیم که در دوام این سی سال خوب البته ما با موفقیت زیادی زیاد هم گردیدیم و تاجیکستان همچون یک دولتی استقلال. дарарсаи минтақа ва дар арсаи ҷаҳон шинохта шуд ва ҳамасола ин гувоҳи он аст ки вақте дар маҷмааи созмони милали муттаҳид дар ассамблеяҳои гуногуни он пешвои миллати мо иштирок мекунанд суханронӣ мекунанд ба забони тоҷикӣ суханварӣ мекунанд ва ғайр аз ин дар аксар аз он нишастҳо ё и симпозиумҳо ё масъалаои ана танҳо дар сатҳи минтақа балки мо дар сатҳи масъалагузорӣ дар масоиле ки умуман ба шариат тааллуқ дорандам муваффақият доштем дар давоми ин сисол вамехостами ан амин ташаббусҳои ҷаҳони ё ташаббусои глобалии ҷумурии тоҷикистонро дар сиёсати хориҷӣ ки то куҷо мо дар ин самт муваффақият пайдо кардем албатта ҷомеаи ҷаҳони тоҷикистонро ба ҳайси кишвари ташаббускор шинохтааст аазҳамон силсила ташаббусҳои обии энергетикие ки имрӯз ҷумурии тоҷикистон пешниҳод кардааст ҷомеаи ҷаҳони ӯро мешиносад ва эътироф низ мекунад ва ҳамчун пешвои муаззами мо ҳамчун пешвои масаа об дар сатҳи байналмилалӣ шинохта шудааст ва ин ташаббусҳо боиси он гардид ки این میچی توجیستان در مصبت بین خلق باید که یک بارگی مثلا گیم عوضوی جوابت زیرا که از آنمون پنجومین گویم تشبوسی که در سطح اولی پیشنال کرده بود یعنی سال دازار این سالی هیفزی پریخو ما مشاهده نمودیم که تمام جامعه جهانی باید که یک بارگی این اعترافی که این تشبوسی که از جانب جمهوری تایسون پیشنهاد شده بود با یک بارگی اون رو پذیرفتن زیرا به همگان معلوم است که امروز хушшавии пиряҳо ва ҳамчунин норасогии об иняке аз мушкилотҳо дар сатҳи минтақа ва сатҳи ҷаҳон мебошад аз ҳамин лиёс тоҷикистон низ ҳамчун як кишвари ташаббускор на танҳо дар масъалаи об балки дар масъалаҳои пешгирӣ намудани ҳолатҳои ерэкстремизм ҳамчунин қочоқи маводи мухаддир ва ҳамчунин дар минтақа пешниҳоди масаа ҳифзи наҷоти бари арал хеле муваффақу хело чи аст хел пешсаф аст ва ба ҳамгон маълум аст ки ҳамасола ҳамарӯза дар васоити ахбори омма дар шабакаҳои иҷтимоӣ масалан дар он сатҳи симпозиумҳои байналмилаливю минтақавӣ пешвои муаззами миллат доим дар бораи ҳифзи сулҳу субот дар сатҳи байналмилалӣ ва برقرار کردن صلح در منطقه و گسترش همکاری های بسیار جانبه در سطح رابطه های گومنتری و فرهنگی که فرهنگ هست اصلا هستی چی هست هستی ملت ها را نشان میدید زیرا که ما ملتی هستیم که ملتی فرهنگیم و این همون امروزه نتیجه امروزه دستاورت هایی که ما در, سطح در خارجی داریم همه این منشه میگرد از آنمون خودی از خودی آنمون گویم тарихадки мо ҳамчун кишвар ташаббускор омадам ва ҳаминро низ таъкид кардан зарур аст ки имрӯз он пзме ки он симпозиум он масаа конфронсҳои сатри байналмилалӣ дар шаҳри душанбе баргузор мегардад ки дар онге масъалаҳои муҳим масъалаои уи мубрам дар минтақа ва дар ҷаҳон дар тоҷикистон дар шари душанбе аха گویم موارد محاکمه و موارد بررسی قرار میگیرد و امروز با باور گفته میتونیم که شهر دوشنبه که از مرکز های بونفوز مرکز های گویم مرکزهایی که در مرکز تصمیم گیری های سیاسی که چندین سران دولت‌ها دو و پاتوریستون سفر کردند سفر میکنند و аз баргузор намудани чнсати баланд чунин конфренсҳо ба тоикистон з чандин маротиба боои баланд низ доданд ва ирздар ҷоаасати минтақавӣ дар сати байнахалқи бренде бо номи бренди душанбе маълум машҳур гаштааст ки зеро маз дар ҳамин душанбе таслимгириҳо ва онамон мавқеъгириҳои масаа тоҷикистон мавқегириҳои токтон нисбат ба ион масъала натанотобатаои кишвароиминтақава ҷаон пеш меояд بویسی سرفرازی هم هست بویسی افتخار افتخار هر یک توجیه تاجیکستانی است که امروز از جانب جامعه جهانی مخصوصا از جانب بعضی سازمان‌های بین‌المللی منتخبی فرهنگی ما انم خود دستاوردهای ما به خود میراثی غنی و مادی و غیر مادی سال قبول شده است باید. این هم بار دیگر شهادت از آن میدهد که тоҷикистон имрӯз бо роҳбарии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомали раҳмон як мавқеъ я нуфузи калидиро ч дар минтақа ва дар сатҳи дунё соҳиб гардиданд ки ин ҳама аз ҳамон заҳмату шабонарӯзиҳои худи масъулин мақсусан б роҳбарӣ вабо роҳбари ва пешвоии пешвои муаззами миллат аз он дарак медиҳад ташаккури зид ва фикркуна дар дамоми сд сол он қадар масаа ҳам дар сатҳи мнақа ва ҳам дар сати ҷаон کارهای زیاد شد و تاجیکستان رو که اصلا قبلا قبلا در داخل شوروی سابق حتی مثلا بعضا افراد, افراد. نمیشناختن حالا با یک دولت جزء جامعه جهانی یک دولت سابق استقلال و طور شما گفتید صاحب امروز برند دوشنبه یعنی بعضی تصمیم گیری هایی که در مرکزی تاجیکستان در پایتخت زمان در شهر دوشنبه صورت میگیرن و این هم باید افتخاری هر یک توجیک است و خوب از جانب دیگر ببینید تا کجا مثلا همین به میان آمدن عموما سیاست خارجی که از استقلال منشا گرفته است مردمی ما رو پیوست کرد به دیگر سمت های دیگر کشورهای منطقه و عموما در سطح جهانی که قبلا مثلا هیچ کس اصلا امکانی از قلم روی شوروی بیرون رفتن بسیار دشوار بود یعنی انامین آزادی هایی که استقلال و سیاست خارجی برای تک تک افراد توجکستان نورد است میخواستم یک کمی در این مورد بود البته درست است زمانی که در زمان شوروی حتی ما استقلالیتی کم استقلالیتی در زمان شوروی ما سیاست خارجی مستقل نداشتیم زیرا همه چی از مرکز مویان کرده میشد ولی مخصوصا با شرافت استقلالیت ҷумииитон тавонист ки дар арсаи байналхалқӣ ҳамчуни як субети мустақил чунончи пешо муззам мдҳамеша дар тамоми баромадҳояшон мегӯянд ки дар баробари аксар кишварҳои мутарақии дунё мо низ ҳамовози як овоз низ баробари онҳо дорем ва шаклгири албатта шаклгирии сиёсати хориҷи ташаккул рушди сисатихориҷи тоҷикистонимрӯз да сатҳи аъло қарор дорад ва тамомион дастуро тамоми он ге мавқеъҳое ки масала мо мушоҳида мекунем ки нисбат ба дигар кишварҳои пасошӯравӣ ҷумитоҷикистон мавқеи худро нисбат ба ин ё он мушкилотое ки дар сатҳи байнахалқӣ ки он дастовардҳоеи дар сати байнахалқӣ мешавад муайян мекунад инам пеш аз ҳама аз ҳамон худиаз сифатҳои дурандешона сифатҳои дурбинонаи пешвои муаззами ллат дарак медиҳад ки вобаса مثلا های مهمی که در سیاست خارجی یا که در نسبت به خلق میشود خوب درک میکنند و ما دیده استودیم که در سالهای اخیر روند همگیرایی در بین کشورهای منطقه مخصوصا جمهوری توریستان با تمام کشورهای منطقه در سطح خیلی خوب قرار دارد و امروز اوستا, اوستا مثلا گیم م... چی در منطقه و در چی در جهان е нуфузи тоҷикистон рӯз а рӯз боло рафта истодааст б албатта бо ана амон ташаббусҳо ана ҳамон силсила иқд иқдомҳои наҷибу иқдомҳои созандае ки аз ҷониби пешвои муаззаи миллат ва аз ҷониби ҳукмати ҷииитон ба миён гузашта мешавад ҷомеа ҷамри ӯро хуб қабул мекунад ва ҳамовозидар ҳамбастаги онҳоро пешниҳод мекунадба шуо аз ҷониби бинанаабае бордигар изори сипос мекунам ва умедворам ки дар ин самт шумо боз бо мо ҳамкорӣ хоед кард бинандаи азиз воқеан ҳар давлат ва ҳар кишвар шинохт нуфуз ва ҷойгоҳашро муайянкунанда ин самти сиёсати хориҷӣ аст ва фикр мекунам ки ҷумҳурии тоҷикистон бо роҳбарии пешвои мазами миллат дар давоми сд сол мо тавонистем ки ҷумҳурии тоҷикистонро ки хеле агар аз лиҳози қаламравӣ ва умуман аз лиҳози вуҷуд бисёр кӯчак аст вале мо тавонистем корҳои бисёреро анҷом диҳем ва дар сатҳи ҷаҳонӣ равобити гуногунро бо кишварҳои минтақа ва ҷаҳон ба миён оварем ва тоҷикистонро ба ҳайси як кишвари ташаббускор дар масоили гуногуни байналмилалӣ дар маъраз гузорем ки воқеан ҳамин гуна як кишваре ки соҳибфарҳанг аст соҳиби андеша аста یک سیاست موفق خارجی دارد که نه تنها در بابت مسائل با همسایه های منطقه بلکه در سطح مسائل اون چیزی که تهدید عمومی بشریت است اینها هم از جانب تاجیکستان پیشنهاد گردیدند و من امیدوارم که شما عزیزان فرزندان و پیوندان خود را در روحیه ای علم و موزی، دنیاویت و دفاع از منفعت های ملی تربیت خواهد کرد باقی روز و روزگار شما خوش و خوشایند хират ёру мададгори шумо поянда бод тоҷикистони азиз падруд то дуруди дигар